Салом, подписчикои азиз, хуш омадед ба канали ман. Меҳмонои нави канали ман, ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунед, суханҳои хуб менависен. Аз ҳар яке шумо миннатдор ҳастам. Чӣ хеле апои меҳрубон имрӯз диден. Видеои мо аямиҷа сар мешавад. Ай кухни субҳона тайёр кардесем. Чойи саҳар, ба чӣ мо бигем, чойи саҳар тайёр кардесем. Чойи саҳари мода и саҳар қайлабад мекунем. Мо қайлабад мегем, хай намедонам, мо ҳар қасар хел мега ба фикрам, намедонам, қайлабад мегем. Чӣ хеле ки апои меҳрубон диден. инҷа марӯғана рехтам, мияс гӯшта резака майда арала кардем, таф метем хушрӯак сирх шавад, то ки сирх шавад. Гӯшт мо хушрӯ паза, баъд насиб боша, бо орд аралаш мекунем. 4 қошиқ дарами, 4 қошиқ орд арала мекунем. Вақти бо ба гарди мо хушрӯ сирх шидан мегирад. баъд об меандозем. Вақте об андохтем, сраза бояд биковем ки то ки кулуд назанад чих ами гард хушрӯ биёяд. баъд мебонем бо ҷӯшидан мегирад майда хушрӯ ки паза. Агар то чанд қадр ки бони бо хушрӯ буҷӯша, ами рӯғани ами худаш пайдо мешава бо дар рӯи ами отала. Қайлабад оталаш гуфтесам, хаймо отала. инам хеле апои меҳрубон, хай тамошо кунен то ахирша. баъд бо давом метем далшиш.